салом духтарако созе назен саломати хубай боз ҳам мағозаи престиж омадагем нигоҳ кунен аксияи грандиозни рафтаистай ҳамаи чира арзон кардагиан духтарако марамат биёен престиж ҳатман биёен инам ё ҳамаш арзон шудагай як эълони дига духтаракои хушрӯ касоне ки рӯзи шанбе инами шанбе духтаро рӯзи 22 мешада рӯзи 22 март мебиёя престиж инами 35 сомоное ки акция шудагай ку 30 сомон корзинка фақат инами корзинкое ки 35 сомон шудаган фақат рӯзи шанбе 22 март акция барои ид 30 сомон марамат беҳад борошон хушрӯвай чӣ хеле медонен качествени борои қиматияи ҳамаш акция эълон кардаган 35 сомон кардаган бисёрш 70-80 сомон леки 35 сомонай рӯзи шанбе ки омадан 30 сомон да метавонен харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвоза мағозаи престиж мана марамат подвал даян тамошобина ба осонӣ пайдошон мекунен биёен дӯстони азиз дар мағозаи престиж нигоҳ кунен 45 сомона худиёи фасон ҳамаш 35 сомонӣ шид диден ҳамё аксияда худаш 45 сомон буд ҳозир бошад боз ҳам арзонтар кардан 35 сомон нигоҳ кунен духтаронои фасон доранд писаронаш ҳастаян кадомеша мегирен ин аксияи калон рафта истодай биёен размеро ҳамаш ҳастай бор беҳад хушрӯайра бинен интихоб хеле ва хеле зиёдай бозори корвон тарафи тилобозор марҳамат шашум дарвозара подвалаш духтаро мағозаи престиж эҷада брукои ҷинсам дорана брукои ҷинсшо набинен чӣ хел хушрӯ инамҷа кадом намуди бруки ҷинсе ки мегирен 45 сомонай бачагишам ҳастай духтаришам ҳастай 45 сомона иношам 45 сомон ва духтарако манаи моделоям ҳама 45 сомон мана марҳамат беҳтарин акция дар престиж успед кунен ина брукчои ҷинса диден чӣ хел хушрӯай успед кунен биёен барои ид харидорӣ кунен аз престиж ман рақамашонам мемонам касоне ки доставка мехоҳанд марҳамат муроҷиат кунен бо пурра мефаҳмонанд дӯстони азиз ҳама намуди тенниска футболка чизе ки мебинен нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино 90 сомонӣ будана 90 сомонаян ҳозир бошад престиж да акция рафта истодай барои ид нархошон 45 сомон шудагай размерошон калон то подростковира диден подросткови то синфи 9 ҳатто размер ҳастай мана 45 сомон бовар кунен беҳад ваёи хушрӯан качествои нағзан борошон ҳамаш туркияю бори гуанҷӯай бо биёен як бурак хитон муқоиса карда бинен яке боварӣ дору маъқултон мешавад духтаро хушрӯи бадай борошон инаи туничкои духтарӣ чанд сомон 35 сомона ина ино 120 сомон будиян духтаро ҳозир бошад 35 сомон мана инам дошама 35 сомон ина спартифика 100 сомон 200 сомона спартифика 100 сомон анаи қисмда бо ҳастай туничкаву футболкаву ҳамаи чиз спартификаву хулоса ина миёям ҳамаш арзон шудагай успед кунен престиж биёен бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвозара подвалаш ина ёра бинен чӣ хел хушрӯ 100 сомона духтаракои хушрӯ дувойкои фасони қиматӣ нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯан 100 сомон шудагай ё пеш чанд сом будан апа 250 сомон диден ҳозир бошад 100 сомон шудагай аз ҳисобе ки кам мондаган марамат бори туркиям ҳастай бори гуанҷӯ ам ҳастай кадомеша ки мегирен 100 сомон спартификора бинен чӣ чотки хушрӯай аҷоиботай ира бинен инош бо тройкаян диден духтаро 100 сомон кадомеша мегирен 100 сомон духтаронашам ҳастай духтаро 100 сомон духтарона бачагона ҳамаш 100 сомонӣ престиж даяй духтаро биёен бозори корвон тарафи тилобозор подвали шашум дарвоза мағозаи престиж инчунин анайхе футболкачиҳо ҳастай мана нигоҳ кунен 50 сомон барои ид юбкачиҳо кати мегирен комплект мекунен бовар кунен аҷоибот мешава мана чандта расветкаош ҳаста ё 75 сомон буд 50 сомон шудагай мана 50 сомон мана бинен духтарако ишаижда хушрӯ ишаижда хушрӯ 50 сомон мана теннискаҳо ҳастай 40 сомона теннискаҳошам хушрӯ бинен бовар кунен нархошон беҳтаринай ҳатман биёен ина мағозаи престиж духтаро подвали шашум дарвозадаян эҷада бо нигоҳ кунен инаи ваёра худиёи фасона 45 сомон кардаган ино размерошон медонен то подростковира размер ҳастай беҳад хушрӯай размерошон ай ҷинсако чанд сомай ина ҷинсако
کدامش هم میگیرن 100 سومون کاستیومای فسونی خوشروی جنس 100 سومون انا اینجا با هسته یک براک بیننده 50 سومونی دختران نگاه کنین برای ایدونا اومدیم خوشروی را بینین همش سنگچه دار ژمچوگ دار همینا تا 120 سومون بود حاضر باشد 50 سومونه پرستیژ دا акцияи калон рафта истодай 50 сомон кардаган ҳамқа материалошон хушрӯи духтарои ра бинен ҳамаи размерош ҳаста ина цепочка доро иёш ира бинен духтаро варионкара детскиш омадай ира бинен чихе фасончаяй 50 сомон чанд расветка дора ина кадомиша мегирен 50 сомони размерошон чихе бошад инора то синфи сера размер ҳастай ина биёен духтаро бозори корвон тарафи тилу бозор шашум дарвоза подвалш ина якам хушрӯ будая ина марамад ёра бинен фасон материалш да гап нест духтаро якта мегирен чанд сол мепуша кӯдак шуста шуста ҳеч намешава ина престиж марҳамат биёен духтараку баъд инчунин дариҷа ина хеле киртачаако ҳасту 40 сомон карден платишкои фасона диден духтаро 40 сомон марҳамат элон духтарако рубашкачои фасони 90 сомона бори гуанҷо 45 сомон шид престижда марҳамат ина барои ид метавонен омада харидорӣ кунен размерашон чӣ хеле то 5 солара размер ҳастай а 1 сола то 5 солара размер ҳастай бинен чихе хушрӯ 45 сомон 90 сомон мефурӯхтан 45 сомон кардаган иҷа худичо ҳастай диден ина мино бо размерои калонам 45 сомон марҳамат кадомеш дар кораи акцияи беҳтарин рафтистай дар престиж ҳатман омада харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тило бозор шашум дарвозара подвалш мағозаи престиж ва духтарако то ҳол хеле навор надоштума марҳамат ина касе ки элон духтаро касе ки дар страничкаи престиж инстаграмда престиж кидс да подписаться мекуна ман страничкашон отметид мекунам 300 каси аввалда инам хеле шапкачаҳои турки падарка марҳаматам қохушран турецкияна ина ҳамаш качественни шапкачаҳои фасон падарка 300 касе ки аввалин шидан дар страничкаи престиж подписаться мекуна инстаграмда хушрӯе ҳастан ира бинен ҳама намудуш ҳастай бо якоша бинен охи духтаро чихе хушрӯчаяне мана шапкачаҳои фасон метонен ки туҳфа гирен духтарако ҳатман биёен борошонам арзонай нигоҳ кунен 35 сомон 25 сомон ина минора мехарен шумо ки подписчик бошен 300 каси аввалда аз анами шапкачаҳо падарка мекунан бозори корвон тарафи тило бозор 11 дарвоза даян марамад ира бинен ҳамада мераса духтаро 300 каси аввалда шапкачаҳои фасон падарка тарафи тило бозор шашум дарвоза подвал назди лесница дан мағозаи престиж марамат биёен нархҳои беҳтарин бо ина туҳфа шабинани азиз мағозаи престиж омадагием нигоҳ кунен боз ҳам аксия боз ҳам борои новинка ҳозир дохил мегардем аз дохил ма шумода нишон метиҳем ки чӣ новинка овардаган аксияҳошон ама ҷудогона навор гирифтам ана боз бошад новинкаоша бинен чихе хушрӯвай як хушхабар духтаракое ки дар страничкаи престиж подписаться мекунанд 300 каси аввалда яктаи шапкача падарка ина туҳфа мегирен духтаро марҳамат бидроен подписаться кунен ма инстаграмда отметидшон мекунам бидроен 300 каси аввал биёен гап занен ки намисол ма подписаться кардам як шапкачаи турки падарка мегирен бозори корвон тарафи тило бозор марҳамат биёен тарафи тило бозор духтарако шашум дарвозара подвалш ира бинен ҳам қакртои фасони иди овардагиян двойка тройка ҳам бачагӣ ҳам духтарона хулас ҳамаи чи ҳастай диден престиж новинкаҳои беҳтарин овардагиай барои фарзандои шумо ина ин моделакора бинен охи чи хушрӯчай мана марҳамат ина қисми болора бинен худам реклама мекунам афа ина нигоҳ кунен чихе хушрӯвай раҳмат ина духтарако биёен шумоям диден чихе хушрӯваи кирто престижда беҳтарин аксия рафтестай ҳамсоҳиби туҳфа мешавед ягон чиам нахарен духтароам подписаться кунен я шапкача туҳфатон метиҳам мана марамат гап занед некем 300 каси аввал соҳиби туҳфаҳои фасон мешавад соҳиби ҳам шапкачаҳои фасони туркӣ мана иҷода бо сумучкаҳо ҳаста мана барои ид ҳама намуди сумучкаҳои хушрӯ барои фарзандои шумо овардагиян ва ёра бинен духтарои қа хушрӯчаянд мана марамат инаи моделакоям ҳаст биёен метонен барои фарзандотон харидорӣ кунен мана